Каромат Хоҷаева имрӯз барои харидории гӯшт ба ярмарка фурӯши молу маҳсулоти кишоварзӣ омад. 1 кило гӯшти устухондор дар ярмарка 38 сомонӣ мебошад. Нархи гӯшт ва сифаташ ӯро қонеъ намуда, дар арафаи Иди Наврӯз барои дастурхони наврӯзӣ аз молу маҳсулоти кишоварзони вилояти Суғд харидорӣ кард. Ман дида истодаам ки гӯшти гов, гӯшти гӯспанд ҳамаш аз нархи бозор дида арзонтар шудагӣ. Барои халқи мо ин бисёр ҳам дастрас мебошад. На фақат гӯшт, балки дар инҷо тухм ҳам дида мешавад. Дигар лавозимотҳои сабзавотҳо ҳаст ки ҳамаш арзон барои халқи мо. Ҳозир халқи мо мегӯянд ки асосан ҳамин вақти охири зимистон шуд, халқи монда як рай ҳаст ки вақти қурқур мегӯянд. Ҳамаи сабзавотҳо захираҳое ки мо дар зимистон карда будем ба охир расида истодааст. ва ба наздики мо Иди Наврӯзро пешвоз мегирем. Бинобар ҳамин ҳам халқи мо бисёртар ба мана харид омадаанд. Сокинон аз субҳ барои харидории молу маҳсулотҳо ба ярмарка омаданд. Ҳар яке аз ин иқдоми мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд миннатдорӣ изҳор намуда, маҳсулоти зарурии рӯзгорро бо нархҳои дастрас харидорӣ карданд. Нархи орд 200 сомонӣ, гӯшт 38 сомонӣ, картошка 350 дирам, сабзӣ 80 дирам арзиш дорад. Фурӯшандагони орд зикр карданд ки арзиши орд имрӯз аз 180 сомонӣ оғоз гардида то 200 сомонӣ нарх дорад. Ордҳои 200 сомонӣ аз рӯи сифати он баҳо гузорӣ шудааст. деҳқонон молу маҳсулотҳои фаровонро ба шаҳрнишинон пешниҳод карданд. Аз ҷумла деҳқонони ноҳияи Масҷоҳ низ сабзавотҳои ниёзи аввалро ба ярмарка бароварда буданд. Сабзии хушсифат дар бозор 150 дирам арзиш дошта бошад, дар ярмарка ба арзиши 80 дирам ба фурӯш гузошта шуд. Сабзӣ барвақти то моҳи апрел пухта расида, то он дам захира барои таъмини сокинони вилояти Суғд басанда аст. Мана ду рӯз боз мо ярмарка овард остем. Деҳқони мо мана худо шукр нақс шудагӣ аноҳия бо Масҷоҳ оварда мана 80 дирами дод остем. Халқ хурсанд худо шукр мана захира мо мӯл ҳамаша гӯр карда мондагӣ. Ярмарка ҳамарӯза аз субҳ оғоз гашта ҳаҷми зарурии молу маҳсулотҳо ба фурӯш гузошта шудааст. Ин имконияти хуб барои харидорӣ кардани молу маҳсулоти кишоварзӣ бо нархи дастрас мебошад. Баҳри захира намудани маводи озуқа ва фаровонии дастурхони мардум, ярмаркаи мазкур заминаи мусоид гузошт. мебинам бехӣ дидам, картошка дидам, бозорҳо анча арзон мана ҳаракат карда ҳозир мегирем. Мана одои бинед, агар одо мана 185 гӯшта бинед, бозор ҳамихе арзон ки 38 сомон. Дигар ҷоҳо нигоҳ кард созигинда. Лекин ба азони амони раҳмат ба раиси вилоят, ба раиси шаҳр, ба ҳукумат раҳматҳои калон. Миннатдор мо. дар ҳар иду айём ин гуна ярмарка фурӯши молу маҳсулоти кишоварзӣ баргузор мекардад. Аз ҳисоби он ки захираи молу маҳсулот басанда аст, дар оянда низ барои ташкили ярмарка мушкилӣ эҷод намекунад. гузориши Гулҳаё Камолзода ва Наим Айюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.